پوری یا نونی равғанӣ аз хӯрданиҳои маъруфу дастрас ва бо лаззат дар покистон аст. аммо ба далели болоравии нархҳо акнун ҳаводорони кулчаи бирёншуда маҷбуранд миёни худро маҳкам бубанданд ва аз хӯрдани ин нону ғизоҳои болаззате ки ҳамроҳ бо он пешниҳод мешавад даст кашанд. пурӣ қаблан 20 рупия ё 9 сент буд. ҳоло он ба 40 рупия ё 18 сент мерасад. пештар ман бо ғизо то 4 пурӣ мехӯрдам. ҳоло ман бояд танҳо бо 1 ё 2 чунин кулча иктифо кунам. дигар чӣ кор ҳам карда метавонем? мақомоти покистон эълон карданд ки ғизо дар моҳи июл 24.9% қимматтар шуд. ин баландтарин нишондод дар 14 соли ахир будааст. барои мисол пури ё кулчаи бирёншуда соли пеш тақрибан 20 рупияи покистонӣ буд ки муодили 9 сенти амрикоӣ аст. ҳоло нархи он 2 баробар зиёд шудааст. ба иттилои хадамоти омори покистон даромади миёнаи солонаи як нафар дар ин кишвар $1666 аст. маош ё даромади мардум бетағйир мондааст. таваррум ба тиҷорати мо таъсир гузошт. кори ҳамаро тағйир дод. шумораи муштариёни мо кам шуд. харидорони ҳалво ва кулчаи пурӣ ҳам ба маротиб камтар шуданд. болоравии нархи нони равғанӣ ё пури далели гарон шудани нархи маводи ниёзи аввал мисли нону равған дар 12 моҳи ахир аст. бино ба иттилои расмӣ нархи орд дар покистон 7%, арзиши истифодаи барқ 52% ва нархи равған якбора 74% боло рафтааст. нархи маҳсулоте мисли сабзавоту шир ҳам боло рафта, ин вазъ тавонмандии мардумро дар харидану истеъмоли хӯроки дӯстдоштаашон кам кардааст. пештар ман дар як моҳу 3 бор барои ғизохӯрӣ ба инҷо меомадам. ҳамчунин барои оилам ками харида мебурдам. ҳоло танҳо як бор дар як моҳ ба инҷо меоям ва барои хонавода ҳам як бор мехарам. вале бо ин ҳама кор дар ин ошхонаи канори роҳ дар шаҳри бандарии Қарочӣ, пойтахти тиҷоратии кишвар идома дорад ва ошпазҳое ки дар дегҳои пур аз равғани доғ пурӣ ё кулча мепазанд чашм ба роҳи харидоранд.